дар ҷаннат метавонам танҳо ман бо шавҳарам бошам. Хеле ки медонем дар ҷаннат баҳурони ҷаннатӣ бо шавҳари ман набошанд, аз Аллоҳ бихоҳем мешавад? Ҷавоб медодед илтимос. Не, дар ҷаннат аз Аллоҳ таоло чизҳои ғайри имкона напурсетон. Масалан, эй Аллоҳ мана пайғамбар гардон. Намешад. Ла набия баъдаҳу. баъди ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам пайғамбар нест. Дуруст аст ки мо мегӯем ки бале ҳар чизе ки мехоҳед аз Аллоҳ таоло пурсед, лекин он чизи мумкин бошад. Дар ҷаннат рашк нест ки шумо аз ҳамин чоқ яъне рашшоти унҷое гиред. аввалаш ин ки шукри Аллоҳ кунед ки ҳоле унҷо дароед. Ам ҳасибтум ан тадхулул ҷанна? Шумо гумон мекунед он ки ба ҷаннат медароед? Ба кадом хотир? пайғамбарҳо рӯзи қиёмат вонафсӣ мегӯянд. ҳазрати Умар мегуфтанд ки кош ки ман я барги дарахт мешудам, бо вуҷуди он ки башорат ба ҷаннат дода шуданд. бо ба ҷаннат медаромидияну бо кундош намехостиянд дар унҷо. ва унҷо рашк нест ки унҷо ҷанҷол нест. он чизе ки шумо дар ин дунё меёбед, уно дар охират ин хел чиз нест. ин як. дуюмаш ин ки ҳамин дуо кунед ки аҳли ҷаннат бошед. ҳамин қадар. дар ҷаннат ман пур намехоҳам. ин дуоҳо нодуруст аст. такаллуф дар дуо иҷозат нест. яъне чизе ки яъне ки иҷозаташ нест пурсидан. он ҳаёти охират ба ин ҳаёти дунё қиёс карда намешавад. бале.